рӯзи чоршанбе агентии байналмилалии нерӯи ҳастаӣ тасдиқ кард, ки Эрон миқдори муайяни урани металлӣ ё худфилизӣ тавлид намудааст. кишварҳои ғарбӣ ба Эрон ҳушдор дода буданд, ки ин амал мухолифи созиши соли 2015 аст, зеро урани филизӣ имкон дорад дар истеҳсоли силоҳи ҳастаӣ истифода шавад. агентия иброз дошт, ки дар коргоҳи ҳастаии Исфаҳон 3 грамм урани филизӣ истеҳсол шудааст. чанде пеш хабар нашр шуда буд, ки ин урани филизӣ ғанӣ нашудааст. бар пояи гузориши агентӣ ва маълумоти хабарнигори Reuters аз манбаи дигар, Теҳрон нақша дорад ин урани филизиро то 20% ғанӣ гардонад, ки барои тавлиди силоҳи ҳастаӣ кофӣ нест. баъди куштори донишманди баландмақоми ҳастаи Эрон дар моҳи ноябри соли гузашта, ҷумҳурии исломӣ қонуне тасвиб намуда, таҳқиқот дар коргоҳи тавлиди силоҳи ҳастаиро аз сар гирифт. ба қавли хабарнигори Reuters, ин иқдоми Эрон бозгашти Амрико ба созиши ҳастаии соли 2015-ро душвортар мекунад. дар соли 2018 президенти Амрико Дональд Трамп кишварашро аз созиши ҳастаии соли 2015 берун кашида, таҳрими Теҳронро барқарор кард. бар пояи созиши соли 2015, ки Теҳрон бо кишварҳои абарқудрати олам имзо кардааст, Эрон метавонад фақат миқдори маҳдуди уранро тавлид кунад. Теҳрон доимо исрор меварзад, ки барномаи ҳастаии ҷумҳурии исломӣ ҳадафҳои осоишта дорад.